Рои Кавказори ман ёдшон метавонам, барои ки ура хеле рои кардам, ёдшон додам. Ина дар Санкт-Петербург любой касе ки права гирифта. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Номи ман Зоир аст ва ман каналро ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирон ки ҳамин занги монанди ман экскаватор шаванд дар ҳамин муҳоҷират аз он накашанд. ҳам хеле кори ина ҳози ман дар истифода борида чӣ гап мезанем ҳамин солбара мо ай бари боло овардем набирам часпидем нишон медам. ҳозир тамошо кунед. Касе ки мехоҳам экскаватор шидам марама номрои телефон аст аписаи видеода мемонам 8921 908 4748 Зоир ном дорам. Марама занг занем, ман шумо дастгирӣ мекунем, шумо пули правара дар учебный центр мебарем меспорем. Ҳола мегирем, ман ҷои кори нишон метавам ба экзамен ёрдамтон мегирам. Видеоро давом медиҳем, пагнали лайка, подпискаро фаромӯш накунед. Видео тамошо кардем, аммо столбара мо бурдем, аммо хеле дата сварши гирифт вардоштам. Столбара ура анкер меган, анкерро вардоштем апора. Аммо оп надора. Аммо ҳамин хеле итакадем наши утакадем, баъд вардоштем. Ай чун ҷо гирифтем, овардем, ҷо вардоштемаш. Ай 900 метр ис овардем бало тақати. Хай мақсад гуфтанем ки воймату наҷиқами оптам хеле ёд мегирӣ. Наметарси, период мегӯй, ба худованд худаш меҳрубона чира ёфта метавад, ҷойш раҳша. Анами кадоми экскаватор шидани марҳама номрои телефони ман занг бизан, ман шуморо дастгирӣ мекунам. Шумо ҳамаи чӣ документи дар кора ман худам шумо роӣ мекунам. Шумо ҳамаша тайёр мекунед. Баъд номрои телефони Людмиларо ман шумо да метавам, шумо прамои қатъи мактаб гап мезанед. Пул мула ҳамара ҳама мактабда мебарем меспорем. Тамом намеқа. Ҳамея чизно гуфтанам мона ту правара гирифти, правара соҳиби права шидӣ. Ман шуморо дастгирӣ мекунам, ман уже шогирд погирд пайдо кардестам, иншолло связ пайдо шидеста. Шаҳри Санкт-Петербургда, шаҳри Москвада, ҳамин автомобилҳои ҳамин ҷода. Ман шогирдомо мегӯям,
я балу мекунем, ака 100% гаранти ман наметуму, неки хай я балу мекунем, як та дата уже пайдо шудест, ҳамун шогирдои ма уже экскаватор шидеста. Якташ уже 350-400 рублда кор дар омада Москвада. Ма пеш гуфт ки ҳамин ма камтар даст ма омӯхта кардам. Роика казори ма ёдшон метавонам, барои ки ура ам хеле роика абна ёдшон додам. Ина дар Санкт-Петербург любой касе ки права гирифта опыт надора, ту мара занг бизан, ма тра дастгирӣ мекунам. Ма одам дорум бисёр бачаҳое ки шиноси ма дар Санкт-Петербург, ма 10 сол ҳамунҷа да кор кардем. Тамом. Погнали. Шумо хоҳиш ки ҳамин канал мара дастгирӣ кунед. До видеои оянда.